Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон дар бозори Корон қарор дорем. духтаро даҳум дарвоза магазини илегал магазин. духтаро даҳум дарвоза кати медорем, магазини шишагӣ медорем, тарафи даст чап якумни дию магазини акай далер. даҷа духтаро куштои мактаби ҳама намуд духтари бачагӣ ҳаста. ай синфи 0 саркаги то синфи 11 вибр доранд. духтаро нархи навои куртоишон духтаро ай 50 сомон то 250 сомон духтаро. ина ма духтарчам да гирифтам аллакай дигокан чихе фасонакай 250 сомон касе дона мехара бо обтой мехара. ягодам духтаро барои обтовием доранд. духтаро озбратага як хусбидгаша нишонтиём. ина бинем фасониша духтаро. ма рақамои савдогара мемонам, маълумоти бештар айхчон мегирем. хоҳиш мекунем духтаро салдогар вақти холӣ надора конкретни харидоро бинависем ки мақсад ҳамин чиза доставка кардан дар кор ҳамин размер нақша мақсад мекунем бипурсем. ҳамин қадар мақсад бишни одамои ки бисёртон бекоре менависем салдогар вақт надора духтаро. дидем раҷа ҳам хеви биркалома метонем биёен ай наздик бинем, метонем заказ кунем, доставка низ доранд. чуноне ки гуфтам ай новавои синф саркаги то синфи 11 куртоошон ҳастай духтаро. ин куртара фасониша бинем. дидем духтарако срӯғара фаҳмудам бозори Корон даҳум дарвоза дуюм магазин. духтаро не оверсайсон духтарако устушонара нишонтиём нигоҳ кунем. дидем фасони куртара хеле жемчукак доранд. недиёрошам остиниш тур дора аҷоибот фасон. даҷа юбкачора бинем чӣ хушро духтаро 1001 намудай. Прямой юбка то синфи 10 дорем, ҳамаш боди Туркия. То синфи 10 то аза турки духтаро. аввали гап ҳамия ки борошон Туркия духтаро. турки ҳама роли асосия боз мекунад. качи стоя хушро мегирем духтаро. чанд хал гудакотон мепӯшонанд. Анавая мада цени ма худам имина ай магазин харид кардагим усол фарзандам да. имсолам духтаро ҳамин мағоза омадам барои фарзандам харид кардам. ина духтаро куртар хушуби лавоша бинем чӣ тур дора фасонакай. Погойна юбка я вай